ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сеҳату саломат ҳастед. влоги имрӯзаамонро аз табрикот оғоз менамоем. имрӯз духтарони командаи ман 5-6 нафар звания баромаданд ва сидқан аз номи худам ва аз номи гурӯҳи гулдухтарони муваффақ табрикот мекунам. Сарвиноз Раҷабова, Мариямҷон, Анора, Мухтасар. ин духтарои ман ҳамаашон аз дигар ширкат рӯ ба ширкати Атоми оварданд ва дар ҳамин ширкат муваффақ шуданд. Сарвиноз званияи мастерӣ гирифтанд, Мариямҷон полмастер, Анора полмастер ва Мухтасар полмастер шуданд. Ба ҳамаашон пешравии муваффақиятҳо хоҳонам. онҳое ки то ҳол ба ин ширкати бонуфус номнавис нестанд, марҳамат ба рақамҳои рӯи экран нависед. якҷоя ҳамкорӣ мекунем. кор беҳад осон аст. якум, маҳсулотҳои босифат дорад, баъдан маркетинг плани олӣ дорад. инҷо бошад духтарон, ман магазин омадам ва ана ҳамин гуна гулҳои харидорӣ кардам. беҳад гулҳои зебо, ҳам бӯи беҳад баланд дорад. бароям писанд омад. дар влоги имрӯза бошад якҷоя хӯрок омода мекунем барои ифтор ва хонаи келинам ва писарам меҳмонӣ меравем. то охира тамошо кунед, лайк ва дастгирия фаромӯш накунед. рӯз ба хайр тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. инҷо духтаро ман аз пятёрка ан ҳамин гуна гулҳои харидорӣ кардам. скидка шудааст 99 рубли. чӣ хеле ки гуфта будам, беҳад гула дӯст медорам. тарзи об рехтани ҳамин гулҳои духтаро мумкин на ҳар кас медонад. ман специально дар дохили ан ҳамин паднос мондам. оба духтаро ан ҳамин поёнаш ба мерезем. ҳозир ман шумо нишон медиҳам. духтарои азиз, оба дар ана ҳаминҷа мерезед. аз поён барои оби худаш ба даркория мегирад гул. ина дар поён специально сурохӣ дорад. через ан ҳамин сурохӣ оби барои худаш лозимия гулҳо мегирад. ҳозир бо камтарак дига 1 стакан об рехтам. ана ҳамин хел мегирад худаш ба. имрӯз барои ифтор духтаро лӯла кабоб омода мекунам. барои ин ба мо 1 дона болгарӣ лозим аст ва 3 дона ана ҳамин хел сирок илова мекунам, плавленый. аслан бояд думба ягон равғанӣ илова кунам, ба хотири он ки фарзандои ман намехӯранд. ба ҳамин хотир ана ҳамин гуна сирок илова мекунам. ина аз тёрка мегузаронем ва беҳад болаззат мешавад. баъдан боз гриби тайёр мекунам. ҳамаша барои шумо навор мекунам. духтаро, барои лӯла кабоби хонагӣ ман 4 дона пиёз илова мекунам. инҷо тақрибан 3 кило фарш ва гриби кати тайёр мекунем. бояд дар берун мепухтему. беҳад барф бисёр. ҳоли барфҳои мо об нашудааст духтаро, ина бинед, барф беҳад бисёр. имрӯз 16 март, 17 март имрӯз. 16 март имрӯз духтаро барфа бинед. ана ҳамин хел аз мисарубка дубора мегузаронам барои мулоим шуданаш. баъдан манни крупа илова мекунам. нон неву манни крупа илова мекунам. фарша тайёр кардам. акнун приправа илова мекунем. зира, хмели сунели, аромати нағз метиҳад. баъдан приправаи обычни ҳамин хел тоҷикӣ ҳастку, ана ҳамин хел. баъдан мурч, мурча бисёртар илова мекунем барои болаззат шуданаш. ва чесноки хушккардагӣ духтаро, сушони чеснок беҳад бӯи баланд медиҳад. сушони чеснок ва 1 дона тухм. 1 дона тухм. ва акнун ана ҳамин сирока аз тёрка метарошем духтаро.
ана духтаро сирока тарошидем, зелень илова кардем, тухм ва акнун болгари илова мекунем. ҳамаша якҷоя мекунем. намак ҳамаша якҷоя мекунем ва дар яхдон дар муддати ҳамин 1 соат мемонем барои якдигараш кати схватваца карданаш, яъне часпиданаш фарш. инҷо фарши мурғ кати гов омехта кардагӣ. духтаро инҷо гриби кати картошкая як қисмаша рӯи лист бачиндам. акнун ана инашам тайёр кардам. лӯла кабоба камтар калон кардам, барои он ки вақти бирён шуда нашавад дар тафдон майда мешавад. инҷа бошад як қисми картошка. ана ҳамин хел форма медиҳем духтаро. инҷо бошад келинам дастархон оростааст. якҷоя нишаста ифтор кардем. زن معنی عمر و بهاری زندگیست، زن لذت و بخت و خماری زندگیست. دنیا همه زیبا بود با نامی زن، رخساری زن گل بخاری زندگیست. زن معنی عمر و بهاری زندگیست، زن لذت و بخت و خماری زندگیست. دنیا همه زیبا بود با نامی زن، رخساری زن گل بخاری زندگی. اینجا باشد دخترها яблочный пирог тайёр мекунем. барои мо себ лозим аст. тақрибан 5-6 дона. калон бошад агар 4 дона, майдатар бошад 6 дона. ана михел кубикчикати майда мекунем. баъдан корица илова мекунем ва хамири оддӣ, хамири кекс, 4 дона тухм, 300 грамм шакар, равған, ҳамаша якҷоя мекунем ва дар тафдон мепазем. 300 грамм кефир ё кишир ва 300 грамм манни крупа. ҳамаша якҷоя мекунед. манни крупа то ки камтар варам кунад. баъдан орд илова мекунем ва хамир монанди сметана мешавад. консистенсияи хамир бояд монанди сметана шавад. زنها شما فرشته ای روی زمین، زنها شما هم به بها و بهترین، زنها شما گلهای خوشبوی چمن، زنها شما زیبی جهان زیبی سخن.
ана ҳамин гуна пироги бо лаззати осонак тайёр шуд. шумо ҳам метавонед тайёр кунед ва боварӣ дорам ки ба аҳли наздиконатон писанд меояд. влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. тамошобинони гиромӣ, ташаккури зиёд барои комментарияҳоятон, барои лайкҳоятон. саломат бошед, сарбаланд бошед то наворҳои оянда.